зарбулмасалу мақолҳои туркманӣ. камбағалӣ маҷбур мекунад, ки дар паси дигарон бошӣ. камбағалӣ намекушад, аммо хурсандшавӣ ҳам намегузорад. камбағал дар оташи беинсофон месӯзад. бадбахтии сар аз даҳон аст. бехарҷ даромад нест. аз марде ки бо табассум гап мезанад ва аз зане ки бо ашк битарс. хари калон хутикчаро танҳо харигарӣ меомӯзад. асал бошад, магас пайдо мешавад. ба роҳ ки баромадӣ, ҳамсафар ҳам пайдо мешавад. дар сояи як дарахт садҳо гӯсфанд ҷой мегиранд. шутури ноқа аввал шуда зарба мехӯрад. ҳар ғизои кам хушмазза аст. меҳмони ҷоҳил соҳибхонаро зиёфат медиҳад. аблаҳ он вақт мефаҳмад, ки хаста шавад. гӯсфанди кар аз ҳама охир меравад. кӯҳу сангҳоро бод вайрон мекунад, одамро сухан. меҳмон дар рӯзи аввал тилlo, дар рӯзи дуввум нуқра, дар рӯзи севум мис, дар рӯзи чорум муттаҳам. ба дӯстӣ дӯстӣ, ба ростӣ ростӣ. агар намедонӣ, ба доно бовар кун. ҳаёти бемуҳаббат соли бебаҳор.